Ноҳияи Қубодиён яке аз ноҳияҳои вилояти Хатлон аст ва дар ҷануби Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой дорад. Ин ноҳия бо таърихи қадимаи хеш мавриди омӯзиши таърихнигорону сайёҳони дохиливу хориҷӣ қарор гирифтааст. Мавқеи ҷуғрофӣ, ҷойгиршавии минтақа, табиати зебою нотакрор ва мавзеъҳои хушобу ҳаво ва растаниҳои шифобахшаш метавонад барои инкишофи соҳаи туризм дар ноҳия васеъ истифода шавад. Ноҳияи Қубодиён ё мавзеи Қубодиён баъдтар дар замони метавонед ки сулолаи Манғутиён ҳам як бекигариро дар бар мегирифт, ки минтақаи васеи водии Вахш ва Кофардиҳони поёнро дар бар мегирифт. Аз ин таъриху аз ин фарҳанги гузашта имрӯз дар ноҳияи Қубодиён мавзеъҳои зиёди таърихӣ боқӣ мондааст. Ёдгориҳои зиёда аз 18 ёдгорие ки дар феҳристи ёдгориҳои фарҳангии мо ворид шудааст, дар ноҳияи Қубодиён ҷойгир ҳастанд. Маъруфтарини инҳо тавре дар ҳама мо медонем ва ин ки шомили феҳристи ёдгориҳои Созмони Милали Муттаҳид гардид, ин Тахти Сангин аст. Дар минтақаи ҷануби ноҳия ҷойгир аст. Мавзеи хеле кӯҳан ва таърихӣ ба ҳисоб меравад ва нишонаи тамаддуну фарҳанги миллати тоҷик аст. Ин гуфтаҳоро ёдгориҳои таърихии ҳудуди минтақа, ки таърихи чандин ҳазорсоларо доранд, собит мекунад. Мавзеи таърихии Тахти Сангин яке аз ёдгориҳои пурарзиши таърихию фарҳангии тоисломии тоҷикон маҳсуб меёбад. Шаҳристони Тахти Сангин дар масоҳати зиёда аз 80 гектар ҷой гирифта, атрофи онро девораҳои баланди мудофиавӣ ишғол намудаанд. Ин мавзеи таърихӣ солҳои тӯлонӣ аз ҷониби бостоншиносони шӯравӣ ва хориҷӣ омӯхта шуда бошад ҳам, то ҳол тамоми ҳудуди шаҳр ва мавзеъҳои атрофи он ба таври пурра таҳқиқ наёфтааст. Аз ҳама гӯшаву канори давлатҳо меоянд, то ки як лаҳзаям бошад аз Тахти Сангин дидан кунанд. Мо чӣ хеле ки шоҳид ҳастем, бисёри мамлакатҳо, бисёри нависандаҳо ҳатто дар бораи Тахти Сангин бисёр китобҳо ба таб расидааст, ба чоп расидааст, ки ҳоло мо шоҳиди ин чиҳо гашта истодаем. Яке аз мавзеъҳои пурарзиши таърихие, ки дар ноҳияи Қубодиён мавҷуд аст, тавре ки медонем, ин мавзеи Тахти Сангин аст, ки яке аз бозёфти муҳими таърихӣ буда. Хушбахтиовар аст, ки соли равон ин мавзеи таърихии мо ба рӯйхати ЮНЕСКО ворид гардид, ки албатта аз ташаббускориву созандагии роҳбарияти олии мамлакат дарак медиҳад ва албатта ин иқдом имкон медиҳад, ки дар оянда шароит дар ин мавзеи таърихӣ барои сайёҳони хориҷӣ беҳтар мегардад. Ва мавзеи Тахти Сангин, ки асосан мавзеъ мебошад, ки дар ба ҳам омадани, яъне ду саргаи ду дарё дар ин минтақа рост омадааст, боварӣ комил аст, ки дар оянда, яъне ки арзишҳову маълумотҳои муҳими таърихӣ аз ин минтақа бостоншиносон онҳоро пайдо мекунанд ва боз ҳам барои пешрафти тамаддуни миллати тоҷик қадами устуворе гузошта мешавад. Дар баробари ин дар ноҳияи Қубодиён халқиятҳо, ақаллиятҳои гуногун бо фарҳангу ҳамон урфу одати худ зиндагӣ мекунанд, ки албатта ҳамаи ҳамин гӯем рангорангии фарҳангию таърихию ҷуғрофии ноҳияи Қубодиён метавонад мавқеи ҷолибе, ҷои ҷолибе барои сайёҳон гардад. Тахти Сангин бештар ҳамчун хазинаи Амударё ё ҷавоҳироти Окс, иборат аз нигораҳо, ҷавоҳироту тангаҳои тиллоӣ ва нуқрагин маълум аст. Соли 1877 аз ҷониби тоҷирон номгӯи нигораҳои нодир харидорӣ шудааст. Ин намунаҳои нодири ёдгориҳои халқи тоҷик дар осорхонаи миллии Британия дар шаҳри Лондон нигоҳдорӣ мешавад. Маъмултарин ёдгориҳои таърихие, ки дар ноҳияи Қубодиён ба ҳама, яъне ки Қубодиёнро ба ҷаҳониён шиносоӣ намудааст, яке Тахти Сангин ва дигари Қалъаи Мир ба ҳисоб меравад, ки Тахти Сангин яке аз ёдгориҳои ба ҳисоб мансуб мебошад, ки дар ҷаҳон Тоҷикистонро муаррифӣ намуд. Он молҳо ба Британияи Кабир, амалдорони Британияи Кабир, яъне онро ба Англия интиқол доданд, ки ҳоло дар осорхонаи миллии Англия маҳфуз нигоҳ дошта шудааст, ки он ҳам нигораҳои қиматтарин, яъне ки пурқиматтарин нигораҳое ба ҳисоб мерафт, ки он ҳам аз ноҳияи Қубодиён бозёфти хазинаи омӯдориҳои шаҳри Тахти Сангин ба ҳисоб мерафт, ки он ҳам буд ангуштари тиллоӣ, муҳри шоҳ мегуфтанд, ки яъне ки онро говмард мегуфтанд, яке аз нигораҳои пурарзиштарин ба ҳисоб мерафт, ки ба мо онро, яъне ки мо гуфта метавонем, ки ҳаёти мамоти ҳар шаҳрванде, ки дар он давру замон, яъне ки зиндагӣ мекарданд, ба ҳамон ангуштарин вобаста дошт, ки он, яъне ки штамп, чӣ хеле ки мо ҳоло истифода мебарем, муҳр ба ҳисоб мерафт, ки онро мегуфтанд, ки говмард, яъне ки сари гов буду дар он ангуштарин тасвири сохташ. Таваҷҷӯҳи олимонро асосан маъбади оташ бо дарозӣ ва паҳноӣ, биноҳои истиқоматӣ, косибӣ ва амбор, толори сафеди мураббаи андозааш 12 бар 12, 4 сутуни калони он, девораҳои баландиашон то 5 метр, оташкадаҳо, муҷассама ва ашёи дигари шаҳристони Тахти Сангин, ки дар ҳолати хуб маҳфуз мондаанд, бештар ба худ ҷалб намудааст. Дар ноҳия имрӯз 18 адад ёдгории таърихӣ ва фарҳангӣ амал мекунад, ки аз таърихи гузаштаи халқи сарбаланди тоҷик дар масири таърих далолат медиҳад. Ва имрӯз тамоми таваҷҷӯҳ ва кӯшиши мо масъулини соҳа ба он нигаронда шудааст, ки тавонем ҳамин соҳаро боз ҳам рушд бахшем ва тавониста бошем, ки дар рушди туризми миллию байналхалқӣ ҳиссагузорӣ намуда бошем. Шумораи бозёфтҳои ин мавзеъ бештар аз 12 000 ашёро ташкил медиҳад, ки ҳамаи он дар осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон дар Институти таърих нигоҳ дошта мешавад. Ин ашёҳо асосан аз тилло, нуқра, биринҷ, оҳан, шиша, санг, гаҷ, гил иборат мебошанд ва анвои гуногуни аслиҳаи ҷангӣ ба мисли найза, пайкон, шамшер, ханҷар, сипар ва ғайра низ мавҷуданд. Осорхона куллан бозёфташ аксариятш ёдгориҳои таърихӣ. Мо дар осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи Қубодиён як ҳуҷрае дорем, ки таърих ва ҳунар ба пуррагӣ бозёфтҳо аз ёдгориҳои таърихӣ мебошад, ки ёдгориҳои таърихии Қалъаи Мир, Оқтепа, Сафедмазор, яъне ки Хоҷа Салим мегӯем, бо мо як ёдгорӣ дорем Хоҷа Салим, аз он ҷо бо Сафедмазор, Қуммазорат, аз он ҷойҳо ҳамаи ин ёдгориҳои таърихӣ ба ҳисоб меравад, ки мо оварда, яъне ки дар даруни витрина ба намоиш гузоштаем ва инчунин боз мо дар ҳолати хуб қарор медиҳем, то ки мардум бинанд, аз он баҳра баранд, ки ҳуҷраи таърих ва ҳунар ба пуррагӣ бозёфтҳо аз тахти, яъне ки аз ёдгориҳои таърихӣ ба ҳисоб меравад. Ва ҳуҷраи бостоншиносие, ки мо дорем, он ҳуҷра ба пуррагӣ бозёфтҳо аз Тахти Сангин ба ҳисоб меравад. Дар паёми имсолаи Пешвои миллат омадааст, ки ҳадаф аз ташаббусҳои Тоҷикистон дар бахши фарҳанг ва маориф дар ҳамкорӣ бо ниҳоди Созмони Милали Муттаҳид оид ба фарҳанг, илм ва маориф ЮНЕСКО, таҳкими раванди муколама оид ба ҳифзи мероси фарҳангӣ, муаррифии таърихи қадимаи тоҷикон ва фарҳанги бостониву ғании миллатамон мебошад. Бо қаноатмандӣ зикр гардид, ки соли 2021 дар баробари номбандии муштараки роҳи Абрешим, долони Зарафшон, Қайроққум, 9 мавзеи мероси таърихию фарҳангии Тоҷикистон ба феҳристи муқаддамоти ЮНЕСКО ворид гардид. Ҳамчунин пешниҳоди Тоҷикистон оид ба ворид намудани 2500-солагии шаҳраки қадимаи Тахти Сангин ба феҳристи ҷашнвораҳои ЮНЕСКО барои солҳои 2022-2023 пазируфта шуд. Лариса, Ларис, поговорим, как там погода, как у вас, холодно? Нормально? Холодно, мороз сильно, ага. Да? А у нас сегодня что-то похолодело немножко, в горах там снег выпал. А так ничего, нормально все. Пора, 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 хватит ехать. Да, до сих пор у нас... Хватит ехать. Лето было до сих пор. Ҳаминро бояд гуфт, ки дар ноҳияи Қубодиён халқиятҳои гуногун умр ба сар мебаранд. Раиса яке аз бонувони рустабор аст, ки 44 соли умраш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, аниқтараш дар ноҳияи Қубодиён сипарӣ шудааст. Дар аввал ӯ чӣ гуна ба Тоҷикистон омаданашро ба мо қисса кард. Ман падар модарам Россия. Вақте ки баъди ҷанги 42, мана 51 ё 51 соло падарам дар ҳамин Қазоқистон специалист шуда омадагӣ, поезд ҳай мекард Москва Қазоқистон. Ҳамҷо как специалист рӯй кардагӣ дар Қазоқистон. Вақте ки Қазоқистон рафт, мо ҳамҷо уже тубли шудем, обеспечение ҳама хона ҳама отам ба падарам ба обеспечение карду. Мо ҳамҷо мондем, ҳамса таваллуд шуда, ҳамҷо зиндагимо бурдем, мо дар Қазоқистон мондем. Ҳамхел чӣ карда? Ва ҳамса хай чӣ кардем, кор кардем, як солдата ёфтем. Халка тақдир насиба ман, дигар ман намедонам, омадам. Баъд бачам 1,5 сола, писари калонам 1,5 сол шуд, рафтем хони падар модар ба рафтем. Пешвоз гирифт, на сӯз ягон дигар гап назад. Ӯ имрӯз яке аз бонувони ҳунарманди ин минтақа аст. Чӣ тавре мебинед, номбурда яке аз ҳуҷраҳои истиқоматиашро воқеан ҳам ба ҳунаристон табдил додааст. Масъули дастони ин модар, ки бо тобиши рамзу рангубори дилнишин таҳия гардидаанд, дар онҳо самимияти инсонӣ, муҳаббати бепоён, дилгармӣ ба зиндагӣ таҷассум ёфтааст. Ман урфу одата ҳамаша фаҳмидам тоҷикӣ. Чизе ки қайнонам ёд дод, аз даст қайнонам гирифта ҳама курпадӯзӣ мекунам, мана курпа қабиқ мекунам, мағзин мекунам, осар мекунам. Ҳама ҳунарҳо аз даст қайнонам ёд гирифтам. Қайнонам ку занаки ба ҳунар буд, чӣ хел ку ба ҳунар буд тази қайнонам. Ҳам хел ҳунарҳои ҳамина ёд гирифтам. Оҳиста оҳиста пешпа мешидам. Вақте ки ман омодам, ана дар чиба Тоҷикистон ба рукаш дӯзӣ кард қайсинам. Хоҳариш, шуйман хоҳароиш, хоҳараш баъд ҳайрон шудам, ин чизае гуфтам, рукашӣ. Гуфт гулдӯзӣ, гуфт да манам ёд медиҳӣ? Ман гуфт майла, гуфт. Баъд қайнонам шиш дар биқинам, ҳам хелам хуб бидӯз, гуфт. Нишон дод, қайсинам нишон дод, ҳам хел ёд гирифтам. Тай Шероз медод. Он ҳозир он чизо нест, шумо медонед, то намедон, намедон. Вақте пешина занако, ман сини сол ман, я мумкин як сол ёштаро медона, ман Шероз мега, поча. Поча чӣ мемонда, ҳозир намекунанд ёшо. Ҳамин ҳавас мекардам дӯхтана. Рӯзанам мумкин кудом вақт корам бисёр боша, шаб то соати 11-12 ҳамин шишта, ман переноска кардагӣ, переноска карда, ҳамин холка тай переноска шишта медӯхтам заказоя. Меомад келинчого, ман теза парда медод, ман ки тахлифнома медод. Якта овард, абусунам овард ҳамин хел чиза. Баъд ҳамина расм каша як бачае ёфтам, ман гуфтам ҳамина да ман ёфта ки ман кашамо бидӯзам. Дӯхтам, охиро ба худам ба якта память ба мондаги ҳам хел истода. Мегӯяд, лаҳзаи худро бекор тасаввур карда наметавонам. Дар вақтҳои холигӣ ба хондани китоб низ машғул мешавам. Китоби тоҷикон, ки тӯҳфаи пешвои миллат ба мардуми Тоҷикистон буд, ба Раиса низ дастрас гардидааст. Ӯ мегӯяд, ҳадафам ин аст, ки ин китобро пурра мутолиа кунам. Хештабор духтараш меомад, лампочка чи якто дуто чӣ меша, соп-топ гирифтам, тоҷикӣ ёд гирифтам да, айнхел ки духтарои ёш буд, ҳам манам он қадар пирам набудам, як 23, 24, 25 сола будам. Бисёр хештабори духтарош меомад, баъд мепурсидам, ин ба тоҷикӣ чӣ мега, вай чиз мега, вай чиз мега, ёд гирифтам оҳиста оҳиста. Ман ҳо кудом вақт ҳамин бекор шавам, мехонам ин чизоя, кудом гоҳ гоҳ ҳамин чарх зада мехонем. Баро ку одам бихона гуфта давлат баровардаги ҳамин чизо. Ҳам чизо қадим, чизи қадима завқ дорам, роста гап. Кинои қадима тамошо мекунем, ки бисёр кинои қадимаи Тоҷикистона чиш ана синема нишон медиҳад каналҳо. Ҳаминаро тамошо мекунем. Чӣ мекунем? Ин чизаам кудом вақт хонда местам. Ха кудом вақт ман ин чизое медозам. 40 духтарона хондам вақти хадман ҷуда чи баъд. Баъд вақти маним чизи чораи ёфтагӣ, чӣ хел дар Тоҷикистон дар дунё сосониё мана хел одамо чиш мана тахти сангинам буда ҳамҷода ҳама чиза навистагӣ, ҳам гоҳ-гоҳ ҳар ҷода як кам-кам хондагӣ. Гираз ҳам тоҷикона ҳам та кадом вақт ҳам бекор шудам, оҳиста оҳиста окада ҳар ҷода мехонам, завқ када чӣ када. Чор бача ду духтар дорам. Сета кел ана хай худо ба шукр бачаам ита ба тартиб ба маъни хай мардаки ман одами хуб аст. Пушаймон нестам. Зиндагим нағз. Зиндагим нағз. Барои ко хай он ки азоб накашидам. Бачаам ҳамаш иззат ҳурмат кӯдакоем. Он ки одам ки фарзанд беақл бошад, беҳурмати падар модара нисбат чӣ кунад? Ё чӣ не, ҳама ки соз на бачаҳои духтарои ман ҳар дуташ мана он духтари калонамам невара фотиҳа кардагӣ, ин духтари манам невараи фотиҳа кардагӣ. Дуто туё ҳаста насиб бошад. Оҷо омӯхта шудам ранги ватани худам бонем. Ҳа пешина ёд мекардам ватани ха. Рафтани дил доштам, зиндагим қиин шуд, азоб кашидам. Чи баъзе истодам ки мардакам фақат мегуфт ана ман мерам, ман немешам, мегуфтам, ман неместам, гуфта гап мезадам, вай мардакам фақат гап мезаду ту гуфт ман зинда, падар зинда, ту чӣ хел фарзандиро бепадар калон мекунӣ, гуфта намонда рафтани. Ки бачаҳоям бепадар калон накард. Аси фикри худамам гуфтам бачаҳо бепадар кардан қиин. Оҳиста оҳиста омӯхта шудам. Ҳозир ҳама ки ранги опа хоҳару, ака додару, ҳама ки ман худ зиндагим нағз. Мерам ду моҳ, се моҳ местам, истогим намеояд. Мерам, мерам, вая механда. Хай тоҷики худата ёд кардем, гуфта. Ман гуфтам, опа хоҳарам, оно аз шумо чӣ фоида, авая фоида. Касал шавам, як чиз шавам, вая ҳама ки хабаргирӣ больница мера, хонада меояд хабаргирӣ. Шумо наёед мана хабаргирӣ, гуфта механдем, шӯхӣ мекунем. Ба қавли ин бонуи рустабор ҳунари зани тоҷик дар кор бо матоъ намоёнтар аст. Онҳо зебоӣ меофаранд. Дар сӯзанӣ, гулдӯзиҳо, тоқиҳо, ҷуробу шероза орзуву омолашонро нақш мебанданд. Дар байни мо русҳо аз дигар давлатҳо омада, арӯс шуда омадагӣ, лекин ҳамин урфу одати қубодиёния мекунанд. Ҳамашон як хел. Ҳамин кадом хонае ки рафтед, маърака бошад, тӯй бошад ё арӯс фуророн бошад, ҳама як хел маърака мекунанд. Зиёдтӣ не. Ӯзи боз танзими ҷашну анъана дар байн фармони президенти ҷаноби олӣ баромадагӣ, мо ҳама дар ин қарору фармонҳо итоат карда, ғайр аз ҳамин шахсе ки он кас дар тӯи арӯсу домод 150 нафар аз ин намебароем. Ҳамин нақша 150 нафар, 150 нафар ҳама ба тӯи даъват мекунанд. عروس بردن سای قطیه، کفشای پوپکدار قطیه، کرتای گولینار قطیه، اسبی سمندی ما قطیه، کرتای گولینار قطیه، اسبی سمندی ما قطیه. ای یار یار ای یاره، ҷашни арӯсии як вилоят аз вилояти дигар, ноҳияе аз ноҳияи дигар, ҳатто фарқияти оинҳои маҳалҳо вобаста ба расму оинҳояшон яке аз дигаре дар баъзе маврид ба куллӣ фарқ дорад. Va'dasiga turib kelgan yolg'onchi qiz, yor yore yolg'onchi qiz. Shildir shildir ariqqa sirg'am tushdi, yor yore sirg'am tushdi. Sinalmagan yigitga yo singlim tushdi, yor yore singlim tushdi. Сокинони ин минтақа мегӯянд, эҳтироми либоси миллӣ ҳанӯз дар ноҳияи Қубодиёни бостонӣ побарҷост. Агарчанде имрӯз дар либоси арӯсӣ шакли замонавӣ каме зам шуда бошад ҳам, аммо мо ҳатман аз либосҳои қадима истифода мекунем. Имрӯз духтарон ҳама ҳунарманданду бо тарҳу дизайни нав либоси арӯсӣ омода мекунанд. Ба ҳар ҳол, ҳамаи ин ба духтари тоҷик зебанда аст. Мо занҳои Қубодзамин ҳам расми русуми гузаштаи момоёну бибиёну модарони худро аз нав эҳё карда истодаем. Ин аз ҳама пеш сӯзанидӯзӣ, кашидадӯзӣ, ки занҳои Қубодзамин аз пилла ресида, ришта карда, ранг карда, сӯзанӣ, болишт, лӯла болишт, гирди хона, ҷойи намоз медӯхтанд барои арӯсон. Имрӯз мо занҳо ин ҳунарҳоро аз нав зинда кардем. Бо шарофати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, тамоми ин ҳунарҳои мардумие, ки аввал дар падару модари мо буду дар бибиёи мо буданд, бо шарофати он кас бо рушд ёфтанд. Боз ҳозир тамоми ноҳияи Қубодиён занҳош аз ҳамин истифода бурда истодиянд. Аввал вақте ки мо кӯдак будем, ман худам шахсан синфи 8 мехондам, модарам маро маҷбур карда сӯзанӣ кашида дода дӯзондагӣ буданд, ки ин урфу одати мо, паго арӯс мешӣ, дар хонаи шавҳарат мебарӣ, гуфта. То ҳол баъд аз байн рафт, ҳеҷ кас намекард ин русуму расума. Ҳозир боз бо шарофати ҷаноби олӣ ин рушд ёфт, боз мана тараққӣ кард. Боз ҳозир мо тамоми мардуми Қубодиён аз ин ҳунарҳо истифода бурда истоданд. Қирмизой Имомалиева истиқоматкунандаи ноҳияи Қубодиён аст. Мегӯяд, дар оилаи онҳо қариб ҳама аз одаи навохтани лабчанг ба хубӣ баромада метавонанд. Тӯли солҳост миёни мардуми ин минтақа ҳамчун лабчангнавози беҳтарин машҳур аст ва дар тамоми чорабиниҳои фарҳангӣ ва тӯйҳои арӯсию домодӣ фаъолона иштирок мекунад. Ин асбобе ки дар дасти ман аст, ин аз бибиҳои мо ба мо боқӣ мондааст. Ин мегуфтанд, ки дар хонаҳо ҷамъ шуда ҳама чангнавозӣ мекарданд, барои ин ки асабои ваё ором буданд. Ин ҳама вақт ҳама хонаба буданд. Барои касе мегӯяд, агар ина навозанд, шунад, агар вай касе ки шунад, вай савобаш баланд, мегуфтанд бибиҳои мо. Ин аз бибиҳои мо ба мо боқӣ мондааст. Хай, вай шита арӯсо мешунанд, ҳам дар вақти арӯс овардан ҳам шита менавозанд. Занҳо ҷамъ мешаванд, ку як лаҳза мегӯяд, ки бо як бор навозед, мегӯяд, ин қадар мо, мегӯяд, хастагӣ мо вай шуд, мегӯяд, ҳамин монда шуда мебиянд аз кор, ҳамин, мегӯяд, хастагӣ мо баромад, мегӯянд. Як лаҳзаи вай, як хурсандӣ, ҳамин қадар фоидаш нафс ин барои одамон. Ин ако, яъне аз пешан ки ҳозир устодои ино нестиян, ако тамом ҳама аз дунё гузаштанд, ҳам бибиҳо мо монда рафтагӣ ҳамин лабчанг. Бо дигар ҷоба қобус мегӯянд, бо лабчанг чанг чанд намуд дорад. Ин модарам менавозад, бибим менавозад, апам дар Шартуз, вай ҳам апамам менавозанд. Як акам будан, он кас як шоир будан, Сайдулло Амин, 10 китоб бировардаги. Мо аз ҳамон ҳамин хел вайкати омадаги, авлодан мо ҳам худ санъаткор. Домодам ина фарҳанг ба кор мекунанд, ин касам. Мо ҳама мо санъатдӯст. Ҳоло аз хонаи волидайн арӯсро бо ҳамин либоси зебо ба хонаи домод як гурӯҳ занон таҳти суруду таронаҳои халқӣ, ки аз даҳон ба даҳон омадаанд, хурсандона гусел мекунанд. Баланд ҷои гашти модарай, хабар бар хабар биёри, оча духтарай. Мардумо меган, хола ба ҷои модарай, фандам накунан сӯзиши модар дигарай, фандам накунан сӯзиши модар дигарай. Чун фасли зимистон фаро мерасад, шахс ба пӯшидани либосҳои гарм бештар ниёз дорад. Аз қадимулайём бонувон ба ҳунари бофандагӣ мароқ зоҳир менамуданду барои аҳли хонавода дар ин мавсим либоси гарм омода мекарданд. Имрӯз низ ин анъана идома дорад. Теъдоди зиёди бонувон фирефтаи ин ҳунари аҷдодӣ гардидаанд. 14 сола будам, ин ҳунарро ёд гирифтем. Манда модарам ёд додам. Ин ҳунарро бисёр ҳавасманд будам. Телевизорро нигоҳ мекардам, занакои хел медухта. Ман ҳавас мекардам, ку чеб ай гулдузи Шерозам, гулдузиам мекардем. Ин маъқул шуд ман ба. Баъд гирифтам, ина ёд гирифтам духтана. Ам хел худо ба ҳазор бор шукр, ҳар сол медузам. Шогирдом ҳастай, худоба шукр. Ина ёш духтарако меоянд, мегӯянд, ки ёд битӣ мара. Ман ба ои духтарако ёд метиҳам. Зимистон айни вақташ фармоиш доданд, ки ҳаминро бояд мо дӯзем, халқда таъмин кунем. Бозорода занако меоянд, мегӯянд, ки мо да духта те мо мегирем ва ё даям метиҳем духта духта. Ина попишу, абадоку, румолу, ҳамаша наскиёра, жемпра, ҳамаша ай дасти мо меояд. Ина худо ба шукр, гулорам медӯзем худим. Болишт мекунанд, таксарӣ сӯзанӣ мекунанд, гирди хона мекунанд, румоли миёнбанд мекунанд. Ҳатто аз қуроқ вай када истодиянд, дарсахон када истодиянд, ки чӣ қадр баъзе баромада истодааст. Ина мо риштаҳоиша мехарем, ҳаракат мекунем, бояд 3 рӯз ё 4 рӯзда бофта тайёр кунем. Заказ фармоиш қабул мекунем, 3 рӯз 4 рӯзда тайёр мекунем. Баъд омода гирифта рафтан мегира, соҳибиш размерша гап мезана, мебаранд, медӯзем. Ҳар яктоиша бисёр бирава, 4 рӯз мерава, медӯзем. Худо ба шукр, ҳамаша. Масъули дасти Мегнур Рамазон ва гарданбанд, жемпуру ҷуроб, дастпӯшак ва дигар либосҳои бофандагӣ буд, ки хеле моҳирона анҷом дода шудааст. Ин модари ҳунарманд мегӯяд, нахустин кори худро аз бофтани либосҳои кӯдакона шурӯъ намудам. Баъд ба омӯзиши ҳамаҷониба, ба эҷод ва бофтани либосҳои калон пардохтам. Акнун бемушкилӣ барои аҳли хонаводаам бо истифода аз ин ҳунари андохтаам либос омода месозам. Бо маъқул мекунанд, дидагиҳо мегӯянд, ранги магазиния. Чӣ хел медӯзӣ? Ранги магазин ҳамаша, ҳамаша духтагиё, ҳамаша мебаранд. Оло ман агар дафтарда чӣ медӯзем, ҳамаша навистагиё. Барорум, оло уно нимиш неста иҷада, ҳамаша бурдагия. Духтарона курта ранги жемпир медӯзем, мактабда мепӯшанд ина. Гармакак. Уна якта набера пӯшидагия савзша, 6 сол шуд мепӯша. На кишод меша, на дароз меша, як хел места инамно. Материалш хушрӯй. Баробари тоҷикон зиндагӣ мекунанд, дигар халқиятҳое ҳастанд, ки урфу одати худро доранд ва ҳифз кардаанд ва ҳамон тарзи суннату оини худ зиндагӣ карданро ҳифз кардаанд ва ин ҳам боис метавонад шавад, ки онҳо метавонанд дар ҳамин доирае, ки солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шуда буданд 3 соли охир, барои онҳо имконияти муаррифӣ, шиносоии онҳо ба ҷомеаи ҷаҳон ҳам аз ҷиҳати фарҳанги ғайримоддии халқиятҳои мо, урфу одати миллати тоҷик, ки албатта урфу одати хеле бою ғанӣ мебошад ва одатҳои қадимаи суннатии мо ҳам ки ҳифз шудааст аз мардуми тоҷик ва дигар халқиятҳо, метавонад ки як гӯем дастурамал, як мавзеи боздиди сайёҳон шавад. Бовар кунед, ҳаманамнуро ай филм тамошо карда, ҳамнуро духтам. Ман ҳаминҷа сар мекунӣ, медӯзӣ, нигаҳ ки ранг чӣ хел хушрӯ меояд. Ҳамнуро духтам. Иша, ман ҳамнурам ай филм нигоҳ кардаги, ҳамаша. Ина инора нигоҳ кунӣ, куртачиҳорам нигоҳ мекунӣ, кӯдакошонда пӯшондагӣ гирифтам, риштаҳоро духтам нигоҳ карда. Ҳамаша ай филма. Бовар кунед, ина пеши дарда партуфтагӣ галамчаҳо ва ёрам ҳамин нигоҳ мекунам, филмҳода дар хонашон партуфтагия, мегирам риштара медӯзам. Баъд воқеан ҳам ҳар як касб аз ҳунарманд талоши зиёдро талаб мекунад. Таҳаммул кардани ҳамаи ин заҳматҳо албатта натиҷаи хуб ба бор меорад. Мегнур Рамазонова низ андеша дорад, ки агар майлу рағбат дар замири шахс нисбати касби интихоб намудааш вуҷуд дошта бошад, он ҳатман муваффақ хоҳад шуд. Чӣ ба асабои ором мекунӣ, намедӯзӣ, ҳаматарафа созай ҳунар, зиқ намешай, медӯзӣ. Бо ҳамон зиндагита пеш мебарӣ. Ҳама тарафа ҳунар соза. Илоҷ боша мо мегӯем ки берун набурӯем. Тез бидезем, тез тамом кунем. Агар бишинӣ се рӯзда тамом мекунӣ ҳам жемпирҳои калона. Агар ягон ҷо рафти бозор рафти, ягон ҷо рафта омадӣ, 4 рӯзда медӯзӣ. То ина фиреб битӣ, тура фиреб метиҳад. Чунки бидӯзӣ ҳунара пеш барӣ, ҳунар ҳунара охир. Одама чанд қа чӣ мекунад? Зиқиё мебароя. Ин ҳамон чизи ҳавас дорӣ мекунӣ. Ҳама чиза. Таваллудшадагида адиёлча духта. Завқ ҳавас дорам ки фақат бидӯзам. Тобистонода мешинем, кам-кам духта запас карда мемонем, зимистонда бо духта хушк карда мегирем. Муайян кардем дар ноҳияи мо 103 оила ба ҳунармандӣ, косибию дигар касбу корҳое ки суннатии миллӣ ҳастанд гуногун машғул мебошанд, ки аъзои онҳо наздик ба 500 нафар мерасад. Яъне касбу кори онҳо ба як теъдод нафарҳо гӯем ки манбаи даромад шудааст ва манбаи таъмини хароҷоти оилавии онҳо гардидааст. Касбу кори онҳо бештар ба ҳамон ҳунарҳои мардумӣ, махсусан гаҳворатарошӣ, агар дар маҷмӯъ гӯем ҳамон кор бо чӯбу кандакорӣ, инҳо ҳунарҳои дӯзандагӣ, пазандагӣ, дигар корҳое ки дигар ҳамин шуғлҳое ки мансуб ба ҳунарҳои мардумӣ эътироф шудаанд. Ҷавондухтарони зиёд омӯзиши ҳунари бофандагиро пеша намудаанд ва ҳамарӯза фориғ аз дарс роҳ пеш мегиранд ба сӯи ин хонадон. Ҳар нафари онҳо бо завқи беандоза саргарми эҳёву эҷоди беҳтарин либосу анҷоми рӯзгор буданд, ки бо диду нигоҳи тоза таҳия шудаанд. Ҳамзамон дар офаридаҳои онҳо олами зебоӣ ва тараннуми ҳунарҳои мардумӣ барало мушоҳида гардид. Ҳамаша мекунем қати шогирду. Як келинам қатим сейма кенҷаш да қурғанай. Ҳаваям ёд додум, уже унҷара таъмин карасада духта. Ҳар рӯз даришон тиқ-тиқ мега, манда дуто абадак дӯх, манда дуто пинитка дӯх, манда жемпир бидӯз. Ва ё закаса мегиранд, келинам медӯза метиҳад. Худо ба шукр, зиндагимоям пеш бурда содим. Мана хуҷаиним мурдагиш 20 сол шуд. Духта зиндагима пеш бурдам. Худо ба ҳазор бор шукр, созай ҳунари ман. Ҳунари мо нозикӣ дора, ҳар тарафа медӯзем, риштаоша мегирем, ай вилояту Душанбе меорем, ина медӯзем, ҳунарҳои мо бо болотар шуд. Имтиёзҳое ки барои инҳо пешбинӣ шуда буд, албатта мо ба ин мо мусоидат намудем, то ин ки онҳо аз ин имкониятҳо, аз ин имтиёзҳои худ истифода бурда ҳунари худро ривоҷ диҳанд. Хор намешавад, ҳунар дошта боша хор намешавад. Мисол ҳунар надорӣ, чӣ кор мекунӣ? Мешинӣ ба мардакат нигоҳ карда, биёра мехӯрӣ, биёра мепӯшӣ, набошам не. Ина ман дастам да пул мерам, мехоҳам Қурғон мерам, мехоҳам Душанбе мерам, мехоҳам риштаҳоро бисёр бигирам. Ина риштаҳо мо ҳозир навардан. Қариб як халта ришта дорам. Мерам, мегирам, меорам, як ҳафта, 2 ҳафта мешинам, медӯзам, тамом мекунам, бо мерам меорам. Ин хонаи оилаи ҳунарманд аст, ки воқеан ҳам диданист. Аммо ба фарқ аз дигар ҳунармандон ин зебогиро на занони хонавода, балки Худойназар Ҷабборов, марди ин хонадон офаридааст. Худойназар мегӯяд, ба ақидаи бархе аз одамон ин шуғл танҳо гӯё хоси занон аст, вале ман ин фикрро ҳеҷ қабул надорам. Мардон низ метавонанд дар қатори занҳо зебоӣ офаранд. 54 сол шуд, ки ҳамин Қабодиёнда зиндагӣ дорам. Оила дорем, 4 фарзанд дорам. Соҳиби 4 фарзандам, як писару 3 духтар. Зиндагии мо созай. Ҳамин 31 сол шуд, ҳамин ҳунар қатъӣ машғулем. Хай ва ё ҳамаш ҳайрон мешавад, ту мардаке чӣ хеле хел кор мекунӣ? Ман мегӯям ки хай ҳамин хел кор манда ай дастам меояд, худам қизиқ дорам, ҳавас дорам. Барои ҳамин кардаистам ҳамин чизора, ҳама чизора. Ва ёям қизиқ дораву хай мепурсамаш, ай куҷо ина ёд карди, ай чӣ хел? Ман мегӯям ҳамин хел, ҳамин хел. Ман аз падарам қуроқдӯзӣ, ҷомадӯзӣ омӯхтам. Бисёр ҳунарҳоро аз падарам омӯхтам. Мисол, одамо, духтаро дар дигар ҷо баранд, мо худамон ин корро карда метавонем. Ба пеши ягон кас намеравем, дар хона худамон аз чизҳои худамон истифода бурда ба худамон тайёр мекунем. Бисёр ба чизҳои қадима падарам таваҷҷӯҳ дора, ҳавас дора. Фақат ҳамин чизҳои қадима қатӣ машғул. Қадимаро ҳамашта худам завқ дорум, қизиқ дорум. Ай ин кӯзаҳо ҳамаш ай падарам, ай бобоим мондагия ино, хай ҳамаша чӣ кардагием, ҳамин як осорхона кардем шумо иҷада. Хай наврӯзӣ да ягон ҷода ягон чӣ боша ҳамаша мебарам, ҳамин хел чӣ мекунем. Ай аввалан ки пешанки чи айда ино ҳамаш. Мегӯяд, ман аз корам ҳаловат мебарам. Вақте ки харидор аз офаридаҳои мо шод шавад, завқи мо боз ҳам ба эҷодкорӣ бештар авҷ мегирад. Хулас, ман ҳамеша дар паҳлӯи ҳамсар ва фарзандони худ ин амалро иҷро мекунам. Аниқтараш ҷомаҳои мардонаву кӯдакона ва барои арӯсон қуроқ медӯзам. Ин барои арӯсо, да арӯсо бисёр харид мекунад. Ҳамин ҷомаҳоро хай мардакоям занакои неву мардако ҷомаҳоро бисёртар чӣ мекунад. Ҳамин ҳозиранда ҳамин мардако ҷомаҳо қатъи чӣ карда истай. Арӯсо ҳамин қуроқдӯзӣ ҳамин хеле барои арӯсо карда истаем. Ҳозир бисёртар ҳамин арӯсо тӯи бисёрай, барои ҳамин ва ё бисёртар харид карда истай. Духтаро қатъи келину оилаом қатъи ҳама каса якҷоя ҳамин хел кор карда истем. Ҳамин ҳунарҳои мардумӣ да хушем. Ҷуда выставка бошад, ҳама ҷуда мерем. Ҳамин фестивали озмонӣ да, ҳамин ҷумҳуриявӣ да ҳама ҷойда мерем. Ин ҳунар ба мо нон дод, обрӯ дод. Вақте ки солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид, мардум бисёртар ба ин чиз ҷалб шуд ва манам бисёртар шавқу завқ пайдо кардам ба ин кор. Ба падарам кӯмак расондам. Хонамон бисёртар боз ҳам сермеҳмон шуд. 3 сол шуд мо дар ноҳия фестивал ва фестивалу выставкаҳои ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок мекунем. Аз қафои ҳамин ҳунар обрӯ ёфтем. Аҳли ин хонадон наздики 30 сол мешавад, ки зиндагиашонро бо ҳунармандӣ пеш бурда истодаанд. Духтараш пайваста низ ҳамроҳи падар барои харидорон ҷилдҳои болишту курпа ва курпача омода мекунад, ки яке аз дигаре зебову ҷолиб буд. Мегӯяд, дар овони наврасӣ ҳамеша дар паҳлӯи падари ҳунармандам нишаста бо нигоҳи кӯдакона ман ҳам эҷод мекардам ва оҳиста оҳиста ба ин мартаба расидам. Мо аз падарам ҳар ҳунарро омӯхтем. Либосдӯзирам, қуроқдӯзирам, консервакунонӣ, ин чизҳоро ҳама чиза аз падарам омӯхтем мо. Аксар ҳамин духтарҳо ин ҳунарҳоро бисёртар аз модарашон ёд мегиранд, лекин мо аз падарамон ёд гирифтем. Ҳамаи ин ҳунарҳоро падарам ба мо ёд додааст. Ман имрӯз бо фахр, бо сари баланд гуфта метавонам, ки падари ман беҳтарин падар дар дунёст. Ду апа дорам, дуташам дар хонаи шавҳарашон ҳамин ҳунар кати машғул ваёам. Аз қафои ҳамин ҳунар зиндагиша пеш бурда истем. Ҳамин тариқ падару духтар яке матоъҳоро нозукона мебуриду дигаре онҳоро бо ҳам пайваст мекард ва корро дастаҷамъона ба сомон мерасониданд. Дар як рӯз онҳо талаботи даҳҳо харидоронро бо маҳсули эҷодашон қонеъ мекунанд ва ҳам буҷаи хонаводаи худро таъмин менамоянд. Дар баробари ҳифз ва нигоҳдории маконҳои таърихӣ, ҳамзамон бозёфтҳои археологӣ ва нигораҳои таърихиро, ки дар ҳудуди минтақаи Қубодиён дарёфт гардидаанд, дар осорхонаи фарҳангии ноҳия нигоҳ медоранд, ки аксарашон аз ёдгории қалъаи Мир дарёфт шудаанд. Амсилаву бозёфтҳои нодир, ки ҳар яки онҳо таърихи офариниши худро доранд, дар намоишгоҳи фарҳангӣ бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба маррази тамошобинон борҳо гузошта шудаанд. Қалъаи Мир аст дар инҷо, дар ноҳия, дар маркази ноҳия ҷойгир шудааст. Он ҳам аз он ҷо ҳам бисёр кӯзаву хуму бисёр чизе ки дастрас шудааст, ҳоло мо мавриди истифода қарор додаем дар осорхона. Мардум аз он дидан мекунанд ва ҳатто ҷое, яъне ки лаҳзаҳое мешавад, ки суолу ҷавоб дар бораи ин ҳам яъне мардуми Қубодиёни мо мекунанд. Қубодиёни мо Қубодиёни кӯҳанбунёд мебошад, ки ҳамагон медонанд, ки таърихи 3500 соларо дар бар мегирад, ки мардуми ин ҷо то ҳол, яъне ки бисёри мардуми ноҳияи Қубодиён то ҳол дастранҷҳои зиёд доранд, ба мисли бофандагӣ, заргарӣ, кулолгарӣ, оҳангарӣ. Ҳоло ҳам, яъне ки, ба назар мерасад, дар аксар дар деҳот ҳастанд, ки мо ҳангоми ҷамъоварии нигораҳо ба он ҷо, яъне ки экскурсия меравем, мардум дар он ҷо ҳоло ҳам ҳастанд, ки яъне ки дар ҳолати хело хуб, яъне ки дастранҷҳои хело беҳтарро доранд, ки мо дар ин осорхона боз ҳуҷраи мардумшиносӣ ва ҳуҷраи таърих ва ҳунар дорем, ки аз дастранҷҳои мардуми ноҳияи Қубодиёни кӯҳанбунёд, яъне ки ба ҳисоб меравад, ки онҳо, яъне ки, сохта ба осорхона барои ба тариқи ройгон тӯҳфа намудаанд, ки ҳоло мардум онро дида баҳра мегиранд. Оғози сукунат дар ин қалъаро ба солҳои 7-5 пеш аз мелод, солҳои асрҳои 1-4 мелодӣ, 5-7 мелод ва асрҳои 12-15 мелодӣ нисбат дода мешавад, ки яъне дар тӯли таърих қариб ки ин қалъа ба истифода дар давоми ин таърихи мавҷудияти худ то асрҳои 20-и мелодӣ дар мавриди истифодаву баҳрабардории сокинон ҳамчун макони сукунат, ҳамчун ҷойҳои ҷамъиятии сокинони ноҳияи Қубодиён қарор дошт. Баъд аз тарафи мо, чӣ хеле ки мегӯем, ҷамоати Қиёт дорем. Мо даромадгоҳи дари ҳамин қалъаи Мир, яъне ки аз ҳамон ҷа буд, ҳоло ба хок яксон шуда, он ҷо мавриди хонаи истифода гирифтааст, ки мардум дар он ҷо хонаҳо, яъне ки ҷойҳои истиқомат мебошад, ки дар ин ҷо ҳама он чизҳое ки боз як ҷое дошт, ки мардум дар он ҷо ҳунари худро нишон медоданд. Дар ҳамин қалъаи Мир, қалъаи Мир яке аз ёдгориҳои пурарзиши ноҳияи Қубодиён ба ҳисоб меравад, зеро меҳмонон ҳангоме ки ворид мешаванд, сайёҳони дохиливу хориҷӣ бар ноҳияи Қубодиён, аввалин ҷое ки мо мебарем, муаррифӣ мекунем, қалъаи Мир ва Тахти Сангин мебошад. Тахти Сангин, ки ҳоло ба ЮНЕСКО ворид шудааст, ҳамаи сайёҳони хориҷӣ инро медонанд ва худ ҳатто метавонанд тавассути харитаҳо, яъне ки метавонанд ба он ҷо сафар намоянд. Дар ҳамин мавзеи қалъа утоқҳо ва коргоҳҳои гуногун, аз ҷумла коргоҳи омодасозии май, дигар ҷойҳо, дигар ҳамин ҳунарҳо, косибӣ, дигар чизҳои ҷойгир буд. Ва яъне ки аз рӯи ҳамон бозёфтҳое, ки дар ин ҷо шишапораҳо ва дигар хумҳое, ки пайдо карда шудаанд дар ҳангоми таҳқиқоти ҳамин мавзеъ, нишон медиҳад, ки як мавзеъ, як нуқтаи косибии ҳунармандии сокинони ноҳияи Қубодиён маҳсуб мешавад, мебошад ҳамин қалъа. Миллати тамаддунофари тоҷик дорои таъриху фарҳанги қадима ва бой буда, сарватҳои нотакрори бостонӣ, меъморию фарҳангӣ ва таърихию табиии ин миллати қадима ҷузъи ҷудонашавандаи мероси фарҳанги моддӣ ва ғайримоддии ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, дар давоми пойдории хеш ба фарҳанги ҷаҳонӣ навгониҳои зиёде ворид намудааст. Ёдгориҳои мероси таърихию фарҳангии халқи тоҷик пайвандгари ҳаёти моддӣ ва маънавии ниёгони мо буда, дар маҷмӯъ онҳо саҳифаҳои таърихи чандин ҳазорсолаи ин миллати бузургро ба ҳам мепайванданд.